падарсак ту кадом фреви мара доказат дорӣ ё ки кадом одам тура гуфтага ки ман суми кадомеро хӯрдум ки тура доказат карда наметавонӣ. омадаи нависонаи дар комментария гапи ҳаромтаву гапи бадта. аввал ту биё пешниҳод ку, ватсапда занг бизан, ман суми кадомеро додагӣ нестум, ана ҳамёра пешниҳод ку. а вақте ки ман пули ҳамон одама ки надодум, баъдан метавонӣ дар ин комментария бинависӣ. охир ҳаромзода аввал як чи пеши одам нагзашта, як каса рӯпарӯ нокарда ки масалан ман амин ҳастам, дери пул гирифтаму надодамш, ҳамёро наёфта, ту чӣ ба кадом рӯи ҳаромот мегирӣ? Дар ватсапи ман дар ватсап мегӯям, дар комментарияи ман менависӣ ки и мошенникай. салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. бародарон, хоҳарон, апо ва амако, гӯш кунед бародарон. ҳаста ягон шери наре ки қатима ҳамкорӣ кунам ва бизнеси кроссовкиро пеш барем. 10,000 вебери кроссовки дорам, тамоми шаҳрҳои Россия дастафкатон мекунам. барои чӣ бизнеса шумо пешниҳод мекунам? барое ки пакка ман ҳамиҷа ҳастам, метавонам ки шумо да оптум равон кунам, шумо бо нархи оптум бигирен, нархи розница, яъне ки донаки буфуршен. нигоҳ кунед бародаро, фирмаи New Balance, фирмаи Nike, фирмаи Reebok, яъне ки дар ватсапи ман бинависен, ами ватсапда бинависен каталог, ман суратҳоро шароитон мекунам, ай 500 рублей сар мешавад то 2800. бехарзи кроссовки, иҷа кроссовки летния бародаро, кроссовки осенни, зимни, чӣ намуди чизе дар кӯрайтон роитон мекунам. ватсапда бинависен ки чӣ дар кӯрайтон роитон мекунам, бигирем бизнеса пеш барем бародаро. фақат метавонем ки бо ман бо дили пур бошем бародаро, ягон ҷои фревш неста, боро ки хариде боро қабул мекунӣ ҳатман. баъдан як чиз дигара пешниҳод кунам ки бародарози кроссовкиро монум ки настанином мепара, бароямо айдасим гирифтаи дар рӯи экран назанум, бароямо хуб гӯш кунед. хоб анаки умуман падарналати собир. аввал манзарат мехоҳам ки шахсе ки дар ҳамин ҳаёт номаш собирай бародаро, ба шумо узр мекунам ки ҳамин ном дар номи шумо ҳаста, аммо ман шуморо дар назар надорам. ман ҳамун собире назар дорам ки номи аккаунтша собир мондагия ва дар комментарии ман дашном кардагия. падарсак ту кадом фреви мара доказат дорӣ ё ки кадом одам тура гуфтагия ки ман суми кадомеро хӯрдум ки тура доказат карда наметавонӣ. омадаи нависонаи дар комментария гапи ҳаромтаву гапи бадта. аввал ту биё пешниҳод ку, ватсапда занг бизан, ман суми кадомеро додагӣ нестум, ана ҳамёра пешниҳод ку. а вақте ки ман пули ҳамон одама ки надодум, баъдан метавонӣ дар ин комментария бинависӣ. охир ҳаромзода аввал як чи пеши одам нагзашта, як каса рӯпарӯ нокарда ки масалан ман амин ҳастам, дери пул гирифтаму надодамш, ҳамёро наёфта, ту чӣ ба кадом рӯи ҳаромот мегирӣ? дар ватсапи ман дар ватсап мегӯям, дар комментарияи ман менависӣ ки и мошенникай. узши хайни мегӯям, масалан дашном кардаги сахт мераса одамда, дашном кардаги ки ман мошенникум, пула гирифтам, хӯрдам, пула надодам, ҳамино чӣ дар корай? охир ту қаигити оқа саг набоши, занг мезанӣ, мегӯӣ ки бародар, ман ин одам мада шикоят дора ки пулаша ту хӯрда надодай. агар якта далел биёв авар, баъдан бинависӣ, мешава. ҳамун далелам биёв, ман агар суми амуро надодум, баъдан ту метавонӣ ин кора бикунӣ. на ки ман дар ҳамин ҳаёт ҳамин хел мекунем ки масалан ҳеҷ камада гап наёва. ай кадоме сум гирифтам, бора додагием, бора надодам, сума додам. дар кадоме пули канала гирифтам, канала додам. канала надода бошум, сумша абрад надодагием. и хеле нест ки ман як каса пулша гирифта бошум, чорниш карда бошум. фаҳмо? падарсаки наълат. ту йигит бошӣ, занг бизан, якта доказат биёмада, як одама биёв ки масалан ман сумша хӯрдам, пулша надодам, анам хеле одам биёв, ман агар суми ҳамон одама натум, баъдан ту метавонӣ ки дар ин комментария бинависӣ. айна мардум тамошобино бинависен фикроти худтон, ҳамин гапи ман роста ё рост неста. вақте ки ту ягон далел надорӣ, ай пеши худат як саги бекор медурӣ, комментария менависӣ, ино чӣ дар корай? ире фақат ҳам падарсагои кора мекунанд. аз ҳаматон манзарат мехоҳам ки барои дашномош ман қабила натонистам, ҳамин гапҳои қабеҳа гуфтам. хонободу сарбаланд бошем. бародаро, женщина омардагим оригиналаш истеҳсоли Индонезия мебоша. як пачка 60 капсула дора, як пачка 12 то 15 килограмм вес меҳта. як курсуш як пачка меша. ира ҳам зан истифода мебара, ҳам мард фарқ надора. кадоме дар кор боша, занзане ба тамом шаҳрҳои Русия равон мекунем. и жир намекуна, яъне ки буз баланд мекуна, вес мета, беҳад результати хуб нишон медиҳад. марҳамат, номеро дар рӯи экран.